ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним вазни UFC Алекс Перейра гуфт, ки дар турнири UFC 310 баромад намекунад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳама медонанд, ки чанд моҳи охир ма ба чӣ кор машғул будум. 3 муҳорибаи вазнин гузаронидум ва ма барои истироҳат кардан вақт надоштум. баъди охирон муҳориба гуфтум, ки каме истироҳат кардан мехоҳам. ба бадани худ вақт додам барои худ барқароркунӣ, то ин ки бо формаи беҳтарин ба муҳорибаҳо баргардум. ва инак вақти истироҳаткунӣ расид. худи ҳозир намедонам, ки кай бармегардум, лекин моҳи декабр барнамегардум. шояд ки моҳи январ, феврал ё ин ки моҳи март ма бармегардум. моҳи март барои бозгашт беҳтарин аст, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз рӯи суханони Дана Вайт медонем, рақиби навбатии Алекс Перейра Анкалаев шуда метавонад ва худи Магомед оиди ин муҳориба чунин суханҳо навишт. ба ман 3 саҳна пешниҳод карданд: декабр, феврал, март, ва ман розигии худро дар ҳар се ин саҳнаҳо додум. агар ман бояд ки бо тариқи нокаут ғолиб шавам, пас ман ин корро мекунам, навиштааст Анкалаев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, кае ки Алекс хоҳад, Анкалаев барои муҳориба ҳамавақт омода аст. акнун интизор мешавем ва мебинем, ки чӣ гап мешавад. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра боварӣ дорад, ки дар муҳориба зидди Арманд Царукян пирӯз шуда буд. ман худро дар муҳориба зидди Царукян мағлуб шуда намеҳисобум. фикр мекунам, ки якум раундро ман гирифтум, дуюм раундро аз даст додум. ӯ бо кунҷи daстони худ хеле фаъолона кор кард ва фикр мекунам, ки сеюм раундро низ ман гирифтум. гап дар он аст, ки ман аз он шахсоне нестам, ки баҳснок пирӯз мешаванд. ман тамоми 3 раунд ҷангидам ва ҳатто як сония арақ накардум ва аз ин муҳориба бо хоҳиши идома додан баромадам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем, ки дар муҳорибаи Оливейра зидди Царукян Арман бо қарори на ҳамаи доваро пирӯзӣ ба даст оварда буд. акнун Оливейраро реванш зидди Майкл Чендлер дар турнири UFC 309 рӯзи 17 ноябр интизор аст. ана Арман Царукянро бошад аз рӯи овозаҳо реванш зидди Ислам Махачев рӯзи 18 январ дар турнири UFC 311 интизор аст. ва биёед мебинем, ки Майкл Чендлер дар ин реванш чӣ гуна прогноз дод. Арман чанд ғалабаи хуб ба даст овард ва дар охирон муҳорибаи худ рақиби дар пеш истодаи ман Чарлз Оливейраро шикаст дод. барои ҳамин ӯ арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. ӯро бо Ислам реванш интизор аст. Арман маро бад мебинад, оиди ман ҳар гуна суханҳои паст мезанад, дар ҳоле ки баъди муҳориба бо Оливейра ман ӯро табрик кардум. ман чунин шахсе ҳастам, ки бо дигарон қуввоозмоӣ карданро дӯст медорам ва барои ман фарқ надорад, ки ман ба онҳо писандам ё не. аммо ман зидди рақиб ягон чизи шахсӣ ҳис намекунам ва ман ба муҳориба бо дили пур аз ғурбат ва пур аз бадбинӣ намебарам. чӣ гуна ки гуфта будам, ҷангвари хурдсанд ҷангвари хатарнок аст. аммо Арман кори худро карда истодааст ва ман ба ӯ барор хоҳонам. ман фикр мекунам, ки Ислам ӯро несту нобуд мекунад, гуфтааст Чендлер. дӯстон, худи шумо бо ин прогнози додаи Майкл Чендлер розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.